дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ده фармони нави президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки барканор шуду ки вазифа гирифт. Абдурахимов рафту Абдуллозода омад. идомаи тағйироти кадрӣ. тағйирот дар кумитаи меъморӣ ва сохтмон, барканории Аҳмадзодаву мақоми нави Зуғайдзода. Тоҷикистон дар рейтинги ҷаҳонии маҳорати англисидонӣ ҷойи аз ҳама охиринро гирифт. ҳушдори кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз сардиҳои шадиду боридани барф давоми 3 рӯзи оянда ва тавсия ба ронандагон. вилояти Твери Русия барои таъмини аҳолияш ба кор нархи патентро гарон кард. Арманистон бояд хисороти қаробоғи кӯҳиро ҷуброн кунад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муниса Атамуллоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон директори агентии назорати маводи нашъовар Салимзода Шерхонро аз вазифа сабукдӯш карданд. ба иттилои котиботи президенти мамлакат дар ин симат Ҳабибулло Воҳидзода такя зад. роҳбари давлат инчунин Ҳайдарзода Муртазоро аз вазифаи муовини директори агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карданд. бо фармони дигари президенти мамлакат Муҳаммадзода Маъруф низ аз вазифа озод гардид. ном бурда бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд барканор гардид. ҳамакнун Шарифзода Фирдавс иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хуҷанд таъин гардид. сарвари давлат раиси шаҳри Исаравшанро низ аз вазифа озод карданд. сабаби аз мансаб барканор шудани Қурбонзода Амирхон Файзулло гузаштан ба кори дигар рабт дода мешавад. ҳамчунин бо фармони дигар Маъмурзода Атҳам Маъмур иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исаравшани вилояти Суғд таъин шуда, Шарифзода Фирдавс аз вазифаи раиси шаҳри Гулистон озод карда шуд. манба меафзояд Маҷиди Бахтиёр Саид Аҳмадзода раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд таъин гардид. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сардори саридораи ҳифзи сирри давлатиро аз мақом барканор намуданд. бо қарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Абдурахимов Хайриддин Саидович аз мақом барканор шуд. Саидов дар мақоми сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ адои вазифа намуда бо сабаби расидан ба синни нафақа аз симаташ барканор гардид. котиботи президенти мамлакат хабар медиҳад ки роҳбари давлат бо судури як қарор Абдуллозода Аҳтам Рустамро сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ таъин намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохтори кумитаи меъморӣ ва сохтмон тағйироти кадри гузаронданд. тибқи иттилои дафтари матбуотии президент, роҳбари давлат бо содир кардани фармоне Аҳмадзода Ҷамшед Ҷалолро аз роҳбарии кумитаи меъморӣ ва сохтмон барканор карданд. манба сабаби барканории Аҳмадзода Ҷамшед Ҷалолро ба синни нафақа расидани ӯ арзёбӣ кардааст. ба иттилои манба ҳамзамон бо фармони президенти мамлакат Зувайдзода Маҳмадсаид Маҳмуд раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардид. тоҷикистон дар радабандии ҷаҳонии сатҳи дониши англисӣ аз 100 ҷойи имконпазир садумро гирифт, аммо аз ҳамсоягонаш дар Осиёи марказӣ чандон қафо намуд. тоҷикистон дар зинаи охирин радабанди F-Index Proficiency Index 2020 қарор дорад. дар маҷмӯъ рейтинг 100 кишварро дар бар мегирад ки ҷойҳо дар байни онҳо аз рӯи натиҷаҳои санҷиши зиёда аз 2 миллион нафар одамони синнашон аз 18 боло тақсим карда шуданд. ҳамзамон якҷоя бо Тоҷикистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Афғонистону Қазоқистон ба категорияҳои сатҳи хеле паст шомил карда шуданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон ҳушдор додааст ки аз санаи 18 то 21 ноябри соли равон бориши барф ва сардиҳои шадид дар назар аст. тибқи иттилои дафтари матбуотӣ ин ниҳод таи ин рӯзҳо шамол дар як сония 17-22 метр вазида, дамои ҳаво рӯзона дар водиҳо то 6 дараҷа сард хоҳад шуд. ин ниҳод ҳушдор додааст ки бинобар вазиши сахти бод ва бориши барфи тар, хароб шудани хатҳои барқ, эҳтимоли афтидани дарахтон, вайрон шудан ва ба замин задани пояҳои сустниҳоди рекломҳо вуҷуд дорад ва аз ҳамин лиҳоз аз шаҳрвандони кишвар хоҳиш кардааст ки ҳангоми истифодаи асбобҳои барқӣ қоидаҳои бехатарии сӯхторро қатъиян риоя кунанд. кумита ба ронандагон гуфтааст ҳангоми сафар бо роҳҳои кӯҳӣ қоидаҳои бехатарӣ ва ҳаракат дар роҳҳоро ҷиддан риоя намоянд.
муҳоҷирони меҳнатии вилояти Твер аз соли 2021 барои патент на 53,000 рубл тавре ки қаблан буд пардохт мекунанд, балки 58,000 хоҳанд супорид. ҳукумати вилояти Твер аз соли 2021 тасмим гирифтааст ки нархи патентро ки муҳоҷирон барои кор дар ин минтақа ниёз доранд афзоиш диҳад, гузориш медиҳад ҳукумати ин минтақа. ба иттилои манбаъ нархи патент аз 5327 рубл то 5805 рубл боло меравад. тибқи қароре дар ҷаласаи ҳукумати вилояти Твер таҳти роҳбарии губернатор Игор Рудени қабул шуда, чунин тадбир сатҳи шуғли сокинони маҳаллиро баланд мебардорад. президенти ҷумҳурии Озарбойҷон таъкид доштааст ки Арманистон бояд масъулияти харобиҳои ба бор омада дар зерсохтҳои манотиқи мавриди муноқишаи Қаробоғро бар ӯҳда бигирад. Илҳом Алиев афзудааст, душман тамоми зерсохтори Қаробоғи кӯҳиро хароб кард ва онҳо бояд барои ин тахрибкорӣ дар додгоҳи байналмилалӣ ҷавоб гӯянд. президенти ҷумҳурии Озарбойҷон таъкид кардааст, бори дигар такрор мекунам ки коршиносон ва мутахассисони байналмилалӣ бояд ин хисоротро арзёбӣ кунанд ва мо аз Арманистон барои 30 сол ҷуброн хоҳем гирифт. Алиев идома дод ки дар ин давра онҳо хонаҳо, ҷангалҳо ва шаҳри Калбаҷарро хароб карданд ва онҳо бояд барои ин ҳама ҷавоб гӯянд. ёдрас мешавем ки санаи 10 ноябри соли равон Владимир Путин, Илҳом Алиев ва Никол Пашинян, роҳбарони Русия, Озарбойҷон ва Арманистон барои ба итмом расонидани қатъи амалиёти ҷангӣ дар Қарабоғи кӯҳӣ байонияҳои муштарак имзо карданд. тибқи ин изҳорот Боку ва Ереван бояд дар мавқеъҳои ишғолкардаи худ таваққуф кунанд, зиндонёнро иваз кунанд ва нерӯҳои посдори сулҳи Русияро дар хатти тамос ва долони Лочин ки Қарабоғи кӯҳиро бо Арманистон мепайвандад мустақар кунанд. сомиёни азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таънисиятиву хонободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.